ҳар як боре ки ман дасторис нишон метем хомшурбо кардан ман бисёриётон мепурсен ки рецепт ча нишон тем ҳама хӯроки осон ба мазза ва форан шумо худтон аллакай медонин варақ ручкатонам бигирину нимбаъд тамошо барои аввал дар дег об мерезиму гӯшти гӯсфандро ҳатман шуста якта меандозем дар об шумо агар мисли падари ман дум нағзбин бошед метавонед ки вайрам дар дег партоем гӯшта хелам меҷӯшонем то кафош буромадорад кафоша ҳама шакӣ гирифтен як дона пиёзи пӯст кардаги як дона пӯст накардара тоза шуста меандозем баъде ки пиёза андохтен ҳатман нахутам катиш андозем картошка помидор ва болгарӣ реза карда мемонем нигоҳ кунем ки помидору болгаритона майда реза накунем и секрет шад одатан ман хомшурборо 2-2.5 соата тайёр мекунам 1.5 соаташ гӯшту нахут ва пиёз меҷӯшад вақте ки гӯшт мулоим мешавад албат картошка сабзӣ меандозем баъде ки 10-20 минут меҷӯшад метавонем ки помидор ва болгаримона андозем намак меандозему ва хомшурборо ман без зира ва мурч тасаввур намекунам ана ин зелендро баста меандозему пиёзу болгариашро мегирем ана хомшурбои моам тайёр шуд ҳатман лайк монеду ба дигарон фиристедин видеоро